тариқ дар куҷоӣ? дар бандар. ҳозир борҳоро кушода тақсим мекунам. чӣ гап аст? хуб, ман ба ту як хабар дорам. дӯст анҷумани калон барпо кардан мехоҳад. хайр? ҳама бояд ҷамъ шаванд. фикр мекунам ки вақти зарба задан фаро расид. ин корро кайҳо кардан лозим буд? дӯст ё душман будани вай бояд маълум мешуд. шояд худи ӯ ҳам шахсан дар анҷуман иштирок кунад. тамом. ман инро ҳал мекунам. ҳамин ки омадед аз пеш суҳбат мекунем. надонистам ки туро дар инҷо вомехӯрам. шумо чӣ тавр ба инҷо даромадед? даромадан ба мо ҳеҷ мушкилӣ наовард. инро ман гирам тариқ. бишин. тинҷӣ аст? шумо маро куштан мехоҳед? ин аз рафтори ту вобаста аст тариқ. медонӣ ман одамкуширо дӯст намедорам. гумон кардем ки самирро пазмон шудаӣ, ҷаидро ёд кардаӣ. шояд ба назди дӯстонат рафтан мехоҳӣ. омадем ба ту кӯмак кунем. шумо барои ҳамин омадед? барои ин наомадаем. ту нохост аз пешамон баромадӣ. ман ҳеҷ гоҳ ба калимаи тасодуфан бовар надорам тариқ. ту чӣ бовар дорӣ? пас инҷо чӣ мекобед? ҳамонеро мекобем ки шумо ӯро дӯст номебаред. вай дар инҷо корхона доштааст. гумон кардем ки ӯро аз инҷо меёбем. ман танҳо линдаро мешиносам. ӯ маро ба инҷо равон кард. баҳонаҳои бемаъният ба ман аҳамият надорад. пас чӣ аҳамият дорад? дар бораи дӯст ба ман маълумот лозим аст. каме ҳам бошад. шояд ту чизеро дар бораи ӯ фаҳмидаӣ. шояд чизеро медонӣ. ту бо линда зиёд кор кардӣ. ман фақат як чизро медонам. вай бисёр одами бақувват аст. шумо бо ӯ сар ба сар шуда наметавонед. гуфтан мехоҳӣ ки мисли ту лата нест? пас худи ту дар инҷо чӣ кор мекунӣ? гӯш кун тариқ, мо вақт кам дорем. маргталабон дар шаҳр ҳамлаҳои мусаллаҳона анҷом додан мехоҳанд. одамони зиёд мемиранд. маро хуб медонӣ. косаи сабрамро лабрез накун. гумон дорӣ ман надидам? ба худ гуфтам ки агар дар вақти сухан карданам тариқ даст ба тапонча барад, пас яқин ӯ чизеро медонад. ман бошам, он маълумотро аз даҳонаш кашида мегирам. гӯш кун бародар явуз. ману ту ҳеҷ гуна бародар нестем. қане гап зан, ин чӣ гуна суроғ аст? лавенте. намедонам. қомандон ба назарам ба ҳамон ширкат монандӣ дорад. намедонам. ман чизеро намедонам. ба хаёлат мо чизеро аз ту мепурсем ки ту намедонӣ? алвидо тариқ. падарҷон, мо омадем. падарҷон? ин одамҳо кистанд? чаро шумо дар заминед? инҷо биё писарҷон. шин. хуҷаин, боварӣ доред ки анҷуманро бояд дар туркия доир намоӣ? албатта. бояд аз кӣ тарсам? мехостам дар ин хусус каме дурусттар фикр кунед. не, бояд анҷуман бо иштироки намояндагони ҳамаи гурӯҳҳо сурат бигирад. чӣ тавре ки хоҳед. падарат як чизро дар инҷо афтонд, ҳамонро мекуфт. бале рост мегӯяд писарҷон, вале ту натарс. модарат дар куҷост писарам?
тариқ инҷо чӣ гап аст? ҳеҷ гап нест, мо бегуна нестем. ҳеҷ гап нашудааст азизам. инҳо дӯстони мананд. агар хоҳед метавонед писаратонро гирифта бо худ бубаред. ҳамин тавр не тариқ. явуз шояд нишаста суҳбат кунем. ман зану фарзанд дорам. шумо кистед? янга ҳамсаратон гуфт ку мо бегона нестем. шумо ба ҳамсари ман чӣ кор доред? занак сафсата нагӯй. инҳо ҳамкорони мананд. бале, мо одамони ганда нестем, вале мехоҳем дар як хусус суҳбат кунем. ҳамин тавр не тариқ.